тамошобинон намедонам кӯдакҳои шумо чӣ мехӯранд. Кӯдакҳои ман последнее время ягом чӣ намехӯранд. Дика намедонам ки чӣ фантазия кунам ки авқот дар назаршон интересни битова бихӯранд. Имрӯз мантӯчои майдача тайёр кардам ки дар назаршон интересни битова бихӯранд. Ба чанд қашта буд ки мантӯи ба гӯшти реза нахӯрда будам. Як бора мантӯи ба гӯшти реза кардам ва дами момент хотиррасон мекунам то пага числои 19 дар компанияи Faberlic ана ҳамин гуна измерчили ки озма пиёзои мантӯма майда мекунам ҳастай дар компания ҳамин скидкаи калон рафтестай. Ҳам скидка буд болои бо 500 рубл дига компания скидкаш кард барои тӯи маъракаотон, барои ҳаррӯзаи зиндагитон. Ай ҳама чизи асосие ки шумо як лимча пиёза мобайни 10-15 минута майда мекунед. қиссаро давом метиҳам апа ухаро. бисёрии шумо менависен ки мемони ҳамон мурда дар қабристон ховрава иқатамра расиди. ирӯз ман қиссаи ҳаёт ин ягом хеле дигаш намешава ки ията дигаргунаш кунӣ. Ба гуфтани ман гуноҳҳои вай бахшида намешава ки хай ман дар ҳаёти зиндагиш ҳамаша бахшида будам. имрӯз пешравии мара бисёр кас мебинанд, ҳаромхӯр мегӯянд, тайёрхӯр мегӯянд, чӣ фикрҳои баде нисбати ману мекунанд. ман имрӯз қиссаи гузаштагима ба нияти хуб шумо дафтестам ки баъзе занҳое ки сабру тоқати хушбахтишона даже надоранд, як бора зиндагиёшона вайрон мекунанд. шояд ки имрӯз қиссаҳои ҳаёти ман баъзе зиндагиҳоро ёрдам расонад, тоқат кунанд, баъзе занҳоро сабру тоқатшона зиёд кунанд. хулоси гап оба ма партофтам. то овада ма партофти, то ова наоварди да дасти ма бути гуфта да пешон малаток буд. хай ба точки бигум болиқа кати партофтан болиқа омад дар болои сарам сими свет қапидаш дар болои сарам зад. ай ҳамунҷо ман дар зиндагим нуқта мондам ки дигар зиндагӣ намекунам. ман дар мобайни 2 рӯз бе ягон маслиҳати ягон кас мара ҳеҷ кам маҷбур кардагӣ нестай. ман худам хулосама бировардам ки рас мехоҳа ки зани наваш биякачир зиндагӣ кунад, пускай ҳамин ширини зиндагиша бичаша. ман хулосама бировардам документҳои кӯдаком ай ҳама ҷо ҷамъ кардам ки манав 2 ҳафта шудагӣ буд ки якум ойлике ки ман Faberlic гирифтам 180 000 буд. бо як комментария дига дам ҳаминҷа қайд мекунам, навистиян ки давомаш дига Faberlic мешава, метунен дига гӯш накунен. охир пешравии зиндагӣ ман мефуратона, муваффақияти ман мефуратона, роҳати зиндагии фарзандои ман шумо да мефура ки сайда мебинем роҳат мекунем. охир мо дам хе мефура. хай сабр кунен, гӯш кунен ки ман чихе ҳамин зиндагиро ман чихе мушкилиёша пай сар кардам. ман чихе Faberlic барои ман сабабгор шид ки ман зиндагима ба ҳамин рӯзо бираса. Faberlic осон нестай кор куниш, лекин барои зани баномус ба тоқат, барои зане ки ай хона берун биромада наметуна, да Faberlic метуна шанси калон дора ки пешравӣ кунад. якум боре ки ман ай Faberlic ойликома гирифтам 180 000 буд. ман да 180 000 чӣ гирифтам дар хонам? якум дивани барои хоб, барои фарзандом дивани барои хоб гирифтам, стиральная машина, ҳама чизое ки дар зиндагӣ дар кор буд. нав 2 ҳафта шудагӣ буд ки ман ҳамин чизоро харидорӣ кардам, не ки мара намондан ки зиндагӣ кунам. шумо фикр мекунед ки 180 000 ман дар хона расход кардам просто так? мара мехостам ки беҳтарин зиндагиро баром муҳайё кунам.